Орионбонк платформаи нави Орионҷобро муаррифӣ мекунад, ки заминаи мусоидро барои онҳое фаврам меоваранд, ки мехоҳанд дар соҳаи бонкдорӣ касб интихоб кунанд ва узви дастаи яке аз бонкҳои пешрафтаи кишвар шаванд. Орионҷоб раванди корҷӯиро осонтар мекунад. Корҷӯён метавонанд дар чанд қадам маълумотнома, яъне резюмеи худро пешниҳод намоянд, мавқеъ ва шаҳри дилхоҳро интихоб намоянд, маълумот оид ба таҳсилот, таҷриба ва малакаҳои худро илова намоянд. Ҳамаи ин дар интерфейси осон ва қулай, шароити шаффоф ва музди меҳнати муносиб, имкониятҳо барои рушди касбӣ ва мансабӣ, муҳити муосир барои кор ва шароити бароҳат, дастаи муттаҳид ва баландтаҷриба, эътимоднокӣ ва устувории ширкат бо арзишҳои пойдор. Айни замон ҷойҳои холии зерин кушодаанд: коршиноси қарзӣ, иқтисодчӣ, баҳодиҳии амволи гарав, таҳиягари junior frontend, таҳиягари frontend middle, таҳиягари SQL PL, SQL Oracle middle, таҳиягари пуштибони Python middle, озмоишгари junior QA, менеҷери лоиҳа, маъмурии маркази тамос, мутахассиси хадамоти compliance, ҳуқуқшинос маслиҳатчӣ, маркетологи рақамӣ, мутахассиси SMM, бизнес-таҳлилгар, мутахассис оид ба дастгирии процессинг, бизнеси кортӣ. Орионҷоб на танҳо як сомона барои дарёфти кор аст, балки қадами аввалини шумо ба сӯи касби мувофиқ дар муҳити боэътимод ва босуръат рушдёбандаи фазои бонкӣ мебошад. Платформа аллакай дастрас аст. Ояндаи касбии худро аз худи ҳозир бо Орионбонк оғоз кунед.